جونای منو انا بای است نگاه کنید تا BMW چاوردگان سال 2011 کره باردارو نگاه کنید چقدر خوشبخت 110,000 سوم سرچنی 528 ای بارداروی من بنزین است بنزین موتوری میدونید موتوری خطا نکنم 3 لیتری ولی الکترونیکی اتمسفر نشته است دیسکچوی فاصله دیسکچوی ایرودینامیک است تنیروفکاش باردارو یک ماه دیگر موندگی است حجتش باشد سالون نگفته شدن مرحمت 110,000 سوم باز مومیله دارد باز ارزان کرده میشود باردارو балончош ҳам дар ҳолати хуб ахироша нигоҳ кунед чӣ хел аст бародаро ҳаст хайр дорем як дига бемеча дорем инашам ози хушро сиёнка мекунем ин дизел 535 аст бародаро 3.5 дизел америка ин бошад корея бародаро корея салони сиё кожни салон кожачоша нигоҳ кунед чӣ хел аст мебелни салон ана сидени лифт памяти сидени рулои м кати бародаро рулош м будаст хуб имрӯз заводид мекунем озин калича ебор биёрам обогрев сидений ҳолати салончош хушрак аст салонош хушрак аст бардаро рулои м липстокчоша бинед чӣ хушрак кондитсионерошам кор мекунад на ебор заводид мекунем кондитсионерош кор мекунад гуфтам бо дига пурсидам 340,000 километр пробег дорад мотор коробка ходои ҳамаш 100% аст баъд бардаро не проексия ҳам дорад чӣ хел аст ҳаст хел дорад бай аст марҳамат бардаро фикратон несед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошини арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо пайдо битед ташаккур зиёд навбат ба ин дизелаш яшам бардаро ки беҳад мошинчаи хушрак аст мано ана ёфтем мошинчатона Mercedes Benz E-Class оҳо нигоҳ кунед бо AMG пакет дастин соли 2009 гуфтам хато накунам озим мебинем Америка танировка ҳуҷҷатҳои салона катед дискачоша бинед разнашироки AMG пакет ҳолаташ беҳтарин ҳолата барои ҳамин нарха нигоҳ кунед чанд пул фурӯхтадан 115,000 сомон боз муомила дорад боз арзон карда мешавад харидоро бошед марҳамат кунед биёед аз наздик тамошо кунед савдо кунед бинед махол кунед гиред бардаро аз рӯи винкод як капот задаги даст задагиш ба хайр аст мегам тозагиша бинед чӣ хел бардаро хуб чӣ аст мошинча комплектатсияш авангард аст бардаро гарен свежак аст бардаро 2 бошад 4 бошад бароки 2 4 дорад нигоҳ кунед қаду қомати мошина чӣ хел хушбак аст ана ин яки бардаро зеби бай гуфта реклама кардан дорад хуб салон мебинем бардаро тонировкаи сатҳои закати 2 даст бардаро 2 шон боз аз камерас хубтар мешавад салон абинед чӣ хушбак аст кожни салон салонош беҳтарин ҳолат ба бардаро мебелни салон яъне кушокани шогирд ана ин шогирдчи ман аст маладес ана мебелни салон сидени лифт памяти сидени винколаш кани винколаш ана ин винколаш бача винкола диди 2009 гуфтан чанд аст инҷа 2008 10 моҳа нух мешавад ана рулош полкруги аст акустикаш кани акустикаш харман кардам пробегаш 194,000 километр мебелни рул мультирул мониторчои андроид кати обогрев сидени ҳам дорад салонош бинед чӣ хушрок аст на панал астки марҳамат кунед бардаро ша тамом пеш кани нафс карам пеш ана маладес хулас бардаро мошинча ҳолаташа дидем хушрак аст бардаро ростига беҳад мошинча свежи тоза будааст бай аст 115,000 сом нарх боз муомила дорад биёед аз наздик тамошо кунед савдо кунед арзон кунед ташаккури зиёд ба матон бардарҷонаи ман бо эҳтиром автоду байтеҷи бай бардарҷонаи ман анаи авантеча тамошо кунед аванте бошад анаи хел аванте бошад охе ин аванте бардаро хати камрио калоншега орои нарха нигоҳ кунед 95,000 сом фестодан баъд бардарои аванте одди не сохин рестайлинг аст фул комплектатсия аст чӣ дорад медонед бесключевой доступ старстоп дорад лобовое антиблик тонировка ҳуҷҷатҳои салона номерчои фаслон дорад срочна 95,000 муомила дорад бардаро 2010 сол харидоро марҳамат лайка фаромӯш накунед ина рафтем дискои калон кати дискош размери 16 балонош дар ҳолати хуб кузуфош тозак аст дута дари пеш бесключевой доступ дорад ахироша нигоҳ кунед стопчоша бинед чӣ хушрак мешавад стопош бардаро светодиодӣ мешавад бай чӣ аст бардаро ҳозир салонро тамошо мекунем марҳамат кани салонаш чӣ хел аст бинем салоноша ҳолати салон кожни салон кожошон хуб шояд даст мекунад агон рӯзкунандаги дардаги хлоидагӣ надорад бардаро ана ба кабинкачош ҷамъ мешавад кожни рул мультирул 124,000 километр пробег дорад хуб боз чӣ дорад на старстоп монитор обогрев сидени тарпедачоша бинед бардаро тарпедоша хушрак даст бай аст марҳамат кунед срочно фурӯхта мешавад ручкачоша бинед чӣ хушрак аст инҷош хром мешавад кондитсионерош ях бардаро старстоп шудем заводской старстопаш
124,000 пробегаш аст бардаро. Як бор ман заведид кунам. Шток переборош ҳам бардаро дигар хел мешад. Нигоҳ кунед, штокҳо чиро хушроак мешад. Як бор тавазин. Ошибка умуман надорад. Штокҳои 2002 бардаро тамом дигар хел мешад. Хушроак аст дизайнаш. Хулос амиқам ҳолат дорад на багрифушам кор мекунад. Марҳамат кунед, срочно. Чхел аст бардарҷоном, арзанда аст, марҳамат. Фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром Автодубай ТЖ. Духтарако апашко мепурсед каролача дар кор, мошинчакҳои духтарӣ дар кор гуфта апашкои ман ана барои шумо суб сурха хушроак Toyota Corolla 2 бардаро. Ин бо Toyota Corolla 2, Corolla 3 бодикит кардагиам. Солаш 2009 будааст бардаро. Бале 2009 будааст. Мотор 1.8 S-Class, оригинал S-Class накина дискачош аст худаш аст. Дидед чӣ хушроак аст. Нархи бардаро срочна 95-100 харид мегӯям. Гуфтем ин қиматтар аст. 90,000 сом розӣ кардем. Срочни бардаро. Охири нарх фирестадам. Биёд аз наздик тамошо кунед. Бояд боз ягон майда савдо кунад. Тонировка ҷато солома, мотор 1.8, коробка автомат, ягон камбудӣ надоштааст. Хушроак аст, неки чиста мошинчаи женский шайфа. Зур аст на балончош наст. Нигоҳ кунед, на ақибош ҳам се кадагиам. Дидед? Бай час. Салонро тамошо мекунем. Марҳамат, ҳолати салон, салони сиёҳ. Салончош бина чӣ хел аст? Салончош тозак бисен ки. Салончош тозак аст. Хуб, рулоша нерули, Corolla 2 нерхел мешад. Corolla 200 мешад. Бардаро гуфтем ки се кадагиам. Бале 2009 будааст. 8-11 моҳ. 150,000 мил пробег. Кондитсионерош кор мекунад. Якта туб доштааст инҷо бардаро. Чӣ хел аст на? Ҳаст хайрдаро. Марҳамат кунед срочно. Бай аст мошинча. Арзанда аст ё не? Марҳамат, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром Автодубай ТЖ. Ташаккури зиёд ба мотон. Бай аст. Ҷонои ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, духтаракҳои зебо, марҳамат, барои шумо мошинчаки хушроаки Hyundai Elantra пешниҳод мекунем. Соли 2013 до рестайлинг, Америка. Тонировкааш бардаро то моҳи октябр ё ноябр аст. ҳуҷҷатҳои солона, номерчошам падаркам 0010 бардаро. Мотор 1.8 бардаро, мотори Донсас, мошин Америка. Нигоҳ кунед чӣ хушроак, сеташам миндал мебасад. Марҳамат кунед, срочна 77,000 сом нархи беҳтарин барои подписчикои Автодубай ТЖ. Ана тамошо мекунем, музика не чӣ камбудӣ дорад, чӣ беҳбудӣ дорад, гап мезанем. номерои хушроак аст, дискачошам фасон, балонош заролатико, дискои заводской аз худаш аст. Ахибошо мебинем, бризгавичошам дастмена. Такси гаштаги нефт фирестодан 160,000 мил пробег дорад. Пробеги радмои заводской аз худаш аст бардаро. Марҳамат, ҳозир салонро мебинем бо камин салончош хел аст. Ҳолати салон, салонаш хушроак аст. 4 электропакет аст бардаро. Коробка автомат аст, винкод замедбинед. Дадо сенда кунед, поён винкода замедбинед, чӣ гап аст дар винкод? Хуб, кожни салон нест, салонаш лахтаги аст. 164,000 мил пробег. Ана, магнитофончои заводской аст худаш, обогрев надоштааст, комплектацияш простой. Ҳолати салонаш. Круиз контрол дорад бардаро. Мультирул круиз контрол дорад. Ошибка хайта чекаш гиром аст, экорежимам дорад. Расходаш бошад агар, ана медонед чанда расход дорад ин мошинча. бошад ягон 8 литр 9 литр расход дорад. Екана мишин аст. Мошинчаки хуб аст. Газам занед, газ мешинад. Ана америкош ба бардаро газ мешинад. Авантиош, кореяш ба бардаро газ зада намешинад. Чӣ хел аст бардарҷонои ман, марҳамат кунед. Арзандаҷоне фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бай аст. Сечка дӯстдор тамошо кунед ана. Боз ятаи дигар хушроак сечка. Бале, Mercedes Benz сечка C-Class, мотори 1.8 кати бардаро. 1.8 кати бардарҷонои ман. Бай час. Комплектация классик. Нархи 65,000 сом фирестадагидан 61,000 сом розӣ кардем. Коробка механика. ҳуҷҷатош бардарои ман солона аст, утилизация ҳам дорад бардарои ман. Хайрдоро бошад, марҳамат, ягон ҷои задагӣ, пӯшидагӣ, пӯшкадагӣ, клейкадагӣ надорад бардарои ман. Бай аст. Кондитсионерошам кор мекунад фирестадам. Балончош нав, дискачош дистои размери 15 рамашка. Нигоҳ кунед бардаро. Хушроак дастаки. Коробкаш механику бардаро. Хайрдоро бошад, марҳамат, солаш бардарои ман 2000 аст. Бале, 2000 техвас бардар. 99 2000 аст. Ҳолати салон, салони хушрӯ, балонҳош нав бардаро. Балончош нав. Ана инҷош 99 мешад. Неки бардарҷонои ман ана 2000 любой 2000 инҷош 99 аст. хулоси гапки. Фаҳмидидан? Любой 2000 90. Бари дараш 99 мешад.
بعد یا خیلی میگن که سچکه 2000 نداره فقط چون میسو چی میگیرن نکی بردارم امریکن که دگیم به 2000 توزه میسو 00 میشه 2000 میسو 99 میکنه 2000 میشه 00 میشه 2000 دو محاسبه مو هست 2000 значит از این بار میاد که 2000 هم دورات лобовяш бардору трешин доштааст камбудиш намихайн ҳолати салонаш салончош хушрак аст бардору як даст гаштаги даст чӣ хел аст бардору марҳамат кунед насрочни пробегаш чанд бошад пробегаш 360 километр гази евро 4 ҳам доштааст бардору чӣ хел аст бардорҷону марҳамат арзанда аст яне фикротон найтед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз бошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бай бардору электромобила тамошо кунед боз ятаи дигар электромобил нархи беҳтарин кати Ion S Plus будааст нархе бинед бардору нархи худамон ман рости гап мекунед солаш 2022 аст неки бардору наваратое ки дорад запас худаш бедонед 610 километр будааст ҳолаташ беҳтарин муҳика кардан ба мусбет накардем 150 мон немакаҷон гуфтам 150 қимат аст 136 000 сомон розӣ кардем срочни охири нарх аст бардору марҳамат кунед 22 000 буду шуд ҳамагӣ пробег дорад нигоҳ кунед бардору бай час ҳуҷҷатошам бардору солона ба сагон 11 моҳ атрофи дорад марҳамат салон ҳозир мебинем чӣ дорад дигари мошинчаи мо камераи 360 градуса волош хато накунем шиша астан зум мебинем кани ручкачои секретни без ключевой доступ вақти боша нигоҳ кунед Ion S Plus аз хер дору 136 000 нархи беҳтарин аст мошинча бардору боварӣ дорам ки ҷош мехонад 610 километр агар бошад агар бовар кунед беҳтарин аст якта зарад мемонед як зарад мемонед мегардед ягон як ҳафта 10 рӯз як хело як моҳ мегардад тартабекар километрани ҳолати салониш ручка хушрак аст балончошон дар ҳолати хуб аст лифт шамолане пробегш 22 000 километр монитори калон бале болош напольни шиша даст дидед бардорам навороти хушрук даст ҳолати салонаш Ion кожни рул мультирул селекторчошам сиденичошам лифт система бале сидениш бардора электрорегулировка электроуправление чӣ мешавад лифтош хуб чӣ дорад дигар режим дорад на се режим не режим худатон ба фикр настройка мекунед наша ин спорт нормал эко бардор чӣ хел аст бардорҷонои ман марҳамат успет кунед варианти беҳтарин аст бай аст ки фикротон найсед лайка фаромӯш накунед бо канали авто дубай теҷе бошед ташаккур зиёд ба ассалому алайкум рӯзатон хуш бошад марҳамат срочна саната хундай санатаи соли 2017 вагонни бардору нарха нигоҳ кунед 80 000 сомон охири нарх бе савдо лимитед аст комплектатсия лимитед бардорҷон на дискош балончошам нигоҳ кунед дар ҳолати хуб аст мошин моҳика надорад камтар чиркин аст ки без ключевой доступ дорад на лимитед ана приорачашам бардор сиёмка кардаки метавонед аз канали мо тамошо кунед нигоҳ кунед чӣ хушрак аст приора 2014 будааст хуб ҳолати салонаш задния багрефашам аст шторкачошам аст бардору люкашам аст без ключевой доступ датчик слипер-зон сидени лифт панел сидениам дорад винкод занед бинед недодора 16 чамо бардораш ки худаш 2017 гуфта истодам техпаспорт фикрам 2017 бошад ё не ин мошин бардор техпаспорт оли надорад на се 4 рӯз шуд гуфтан як ҳафта шуд гуфтан дар омадагиш ба бе растамошка ин нарх монда истодем бардор бе растамошкаша атрофи таги 20 000 гуфтан чанд пул гуфтан хулас ҳисоб кунед 80 000 сом худи мошин бардор лимитед аст ҳолати беҳтарин кати пробегаш 100 000 километр радмай пробег як кам ба срочни пул лозим аст барои ҳамин мегӯям ки растамошка кардам пул надорам ҳамина ҳамихе фурӯшам касе гирад ҷошта растамошка кунад варианти алишам бошад ягон мошина арзон кунед алиш мекунам мегӯям ягон та аксио бошад ягон RX бошад алиш мекардем бардоро марҳамат кунед ё камри дукати ҳам алиш мешудааст марҳамат фикротон нестед лайка фаромӯш накунед 80 000 сом срочни бе растамошка ташаккур зиёд бо авто дубай теҷе бошед Toyota Avalon. Объем мотор 3.5-6 цилиндра. Комплектация машин Limited. Тонировка техосмотрш моҳи марти соли 2026 буд меша. 4 дар без ключевой доступ. Балнош дар ҳолати хуб. Марҳамат бардоро. Види ақиб машин. Задний камераш аст. Ду гулштила. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марҳамат. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони машин. бубинем бардоро. винкод кузовда аст. ҳолати пешаш. ҳамин сидения дора. лифт сидения дора. техпаспорти машин 2011 бардоро.
мультирули де тарафа, старт-стоп, круиз контроль, 137,000 пробеги машина бардаро милай. Бубинин, акустика JBL, климат контроль, обогрев охлаждения дора. нархи машина 145,000 сомон меган, варианти бартери пешниҳод кунед. Лабои антиблик. Тонировка Техас Мотор моҳи марти соли 2026 буд мешавад. Лайка фаромӯш накунед. Kia Optima комплектатсияи SXL 360 градус камера дорад, панорама дорад, балнош дар ҳолати хуб, бесключовой доступ ҳаст, пардаш ҳаст. Бардаро фул комплектатсия, видеоархив мошин, ду глюштиля партроникош ҳаст. Бардаро марамат ба усто биёин ва дилпарасанҷӣ харидорӣ кунед. Задни шторкаранӣ дорад. ҳолати салонша нишон медиҳед. балноша бинед. навамбуги хатона бекунем. моҳи феврал ай вагон гирифтагиам бардаро. сиденё ромбик, парда, ҷои заряднонӣ, обогрев сидений, бесключовой доступ, датчик слепых зон, 360 градус камера, боковой жамиша, память сидения, отпуска хармон кардон, лифт сидения, винкоди мошин бардаро, мультируль де тарафа, лепесток, датчик полоса капак, CXL, 115,000 мил пробегаш, старт-стоп, климат контроль, монитор, обогрев руль, режим вождения, обогрев охлаждения сидений, ручники электронный, автохолд. Бародаро, нархи мошин 124,000 сомон. марамат биёин ба устотон бинед, санҷен, харидорӣ кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Hyundai Elantra солаш 2012. объем мотори мошин 1.6 сборкаи халиҷӣ, яъне дубаӣ. нигоҳ кунед бардаро. мошин такси гаштагӣ нест меган, фақат хушон гаштагиам. балнош дар ҳолати хуб, хадавоиш тӯбча. бо ба устотон биёин ба дилпарӣ бисанҷен, харидорӣ кунед. нархи мошин 88,000 сомон. видеоархив мошин, задни камера ҳаст, партроникош ҳаст. ҳолати салонша нишон медиҳем марамат. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин подсветка дорад, полик чухолуш ҳаст. ҳолати пешаш бардаро мультирул дорад, 154,000 километр пробегаш, монитори Android. хайна ҳолати дарунаш. хадавоиша нав кардагиам. нархи мошин 88,000 сомон. ҳуҷҷатҳои мошин боша солона. марамат биёин ба устотон бинед, харидорӣ кунед.